Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Яке аз калонтарин масҷид дар шаҳри Душанбе масҷиди Қатар. Ин тараф дӯстон мешавад маршрути 54, 52, 17 ва якчанд маршрутҳо низ ҳамин тараф меянд. Ин таги дом дӯстон. Ман хонаро абзор мекунам то охир дӯстон тамошо кунед. Территорияи ҷазира. Ба ҳамаи шумо тамошои бо фароғат дӯстони гиромӣ. Ассалому алайкум ба кулли тамошобинони канали Саудо ТВ. Ҳама каса хубен инҷин. Худованд доимо зинда бошад бачаҳо азиз. Ҳамин дома нишон тенака. Ҳамин доме ки мебинед дӯстон, мо оз як хушрука абзорш мекунам, як дарбораш гап мезанам дӯстон. Тамошо кунед беҳтарин вариантҳо барои харид кардан дӯстон. Усукинака телефона. Масҷиди Қатар. Калонтарин масҷид дар ҷазира аст ку иро шумо дӯстон медонед. ҳамин тараф маршрути 54, 52, 17 ва дигар маршрутҳо мақсад мегарданд. Ина 52 дӯстон. Бародари азиз, мақсади аслии видео кардан дар чиай? Ана ҳамин доме ки дидесен дӯстон, ана ҳамин доме ки дидесен, дар ҳамин дом дӯстон аз 70 квадрат то 200-210 квадрата хона дорем дӯстон. Ма як зайли фаҳмонам ки ҳамин мақсада шумо фаҳмем. Кадомитон ай ҳамин тарафҳои обод, яъне ки хоҳиши харид кардани хона дорем дӯстон. Намарамад беҳтарин дом, яке аз домҳои босифаттарин дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз. Бародаро, ин тараф парковка. Ҳозир нишонтон метем парковка. Усм масҷиди Калон. Ай тарафи Калили намадем, далши тарафи ҷазира мешава. Бо ин тараф як тараф хулоса мерава. Ин автобуси 51 дӯстон азиз. Нигоҳ кунед бародаро. Дом беҳад доми баландай. Аз 1 этаж то 20 этажа мисол шумо хоҳиши харид кардани хона доред. Квадратамон аз 70 квадрат то 200-210 квадрат ҳастай дӯстон. Рафти видеода ман гап задан мегирам бародар азиз. Инҷада парковкаш. Дӯстони азиз, шумо агар хоҳен хона дар ҳолати коробка метавонед бигиред. Яке хонаи коробка 1 этаж дар курай, 2 этаж дар курай, 10 этаж дар курай метавонед бигиред. Ва агар хоҳен хонаро ремонт кардан метавонанд дӯстон. Чанд метаж, чанд квадрат дар кортонай метавонанд ремонти замонавӣ кунанд. Баъд шумода биспорад дӯстон. Хулоса парковка, яъне ки ҷои мошинбонӣ дӯстон. Ин дар таги ҳамин дом дӯстони азиз. Чӣ гуфтанем? Наворда лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Хеле варианти ки мақсад ака мондай бовар кунед. Варианти беҳад хуб аст дӯстони азиз. Ина марамад. Ҳамин ҳолат ина дом. У тараф мерем, хай баъд бо лифта нишонтон метем дӯстон. Тамошо кунед. Як хубиш дар чия бачаҳо азиз? Чӣ хеле квадрати дар кортонай мисол ай ҳамиҷа меоянд бачаҳо азиз. Нигоҳ кунед бачаҳо. инҷо дорои фонтан. Ин ҳолат. ина бародар азиз, масъалаи мактаб, масҷид, садик, худохоҳ ҷо хай гала-галакорӣ мешава. Просто ма аму гирду атроф шароитҳоша ма шумода нишон бутам, баъд нашоти нарх наво квадратҳо бо маслиҳат. Инҷа ҷои бозикунии кӯдако, яъне ки детский площадка дӯстон азиз. ина бародар азиз, дидастен чӣ хел ҷои беҳтарин. ина дӯстон дом. Марамад. Навора дӯстон максимални қадирица кунед. Акҳое ки маблағ дорен, сум дорен. Ина дӯстон варианти коробка дар курай, квадрати майда дар курай, квадрати калон дар курай, этажи 1 дар курай, этажи 10, 20 чандум дар кортонай любойшо дӯстон ёфта метавонед. Беҳтарин вариант.
аз инҷа дӯстон мо ҳозир лифта нишонтон метам. Ина дӯстон даромадгоҳи рақами 1. дӯстони азиз, боз медурем лифқати ай боло як гирду атрофа нишонтон метем. Баъд худо хоҳад навора ҷамъбаст мекунем. рафтем. ина бачаҳои азиз нигоҳ кунем кадом ҳолат. ина лифту бачаҳои азиз. ина ҳолат. дӯстони азиз, якта, дута, сета лифт. ина марҳамат. ина ҳолат холоса. ҳозир мо дӯстон дар ҳафту мошина мерем. аз оҷа ба худо хоҳад нишонтон мекунем. дӯстони азиз, дар ошёнаи ҳафтум қарор дорем. нигоҳ кунем. ина бародари азиз, ҳафтум ошёна. ё аллоҳ. вай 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 вай. бародар мега ку. я пиёла чай мемонем. чайкават када, тамошо када мешинем. хулоса нам хеле гапо. чандим лайк монем бачаҳои азиз. ҳамин навода лайк монем, подписатсияро фаромӯш накунед, то ки савдотаи бо хонаҳои арзон шумода муомила мегирам. ина дӯстон марҳамат. дӯстони азиз, масалан ами этажи ҳафтум як хонара нишонтон метам. 205 квадрат мисол бачаҳои азиз. Я нишон метам, баъд бо бера набинем дӯстон. хоб, ина дӯстон 205 квадрат метр. нигоҳ кунед. масалан ҷои ҳоҷатхона. ҷои мисол баняш 200 квадрат ам беҳад калон дӯстон. ина марҳамат. ҳамин ҷара агар шумо кухни кунед, фикр мекунед ки як варианти беҳтарин. дӯстони азиз, хонаҳоро калониша бинем, калон. ина мега ки пул бошад дар ҷангал шурбо. ина дӯстон инҷа дар бо ҳоҷатхона. инҷа бо хона дӯстон. ина марҳамат. инҷа бо як хона ягар дӯстон марҳамат. дӯстони азиз, аз ҳафтум ошёна назар ба шаҳр кунем. ина дӯстон ҷои обозӣ. яке аз калонтарин масҷид дар шаҳри Душанбе, масҷиди Қатар. нигоҳ кунед бачаҳо, масҷиди Қатар мақсад амо дар ҷазира, яъне ки ин тарафаш ҷазира мешавад. хоб он тараф донишгоҳи миллӣ мешавад, болотарак донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ. хулоса ина ҳолат. наву чизое ки дидесем бачаҳо, нигоҳ кунед. ина бошкае ки оба гарм мекунанда, баъд ҳамин минтақаҳо тақсим мекунанд. ина дӯстони азиз, дӯстони азиз, фикр мекунем ки навор фаҳмои шумо шид. ҳатто ҳадди имкон фаҳмондам. чӣ гуфтанем? доми мо дӯстон 20 этаж мешавад. якум этаж, панҷум, даҳум, 15, 20 чандам этаж дар кортунай. коробка дар корай, падабой дар корай, евроремонт дар корай,
квадрати майда дар корай, калон дар кортонай, чӣ хел дар кортонай, ина рақамҳои соҳибхона мегузорам дӯстон. Маслиҳат кунед аз умми канали Сауда ТВ. Акамон беҳтарин инсон дӯстон. Иншоалло ки то ҳамичана баракат ёфтан, бо далчи баракат меёванд, меёвен дӯстон. Исаш кори шумо. Ва дӯстон, кадомитон хонаҳои фурӯшӣ дорен, хоҳиши дар кӯтоҳтарин муддат савдо кардан дорен, ами WhatsApp ма WhatsApp барои реклама мондагӣ муроҷиат бикунед, омада аз пеш навор мекунем. Зинда бошем бачаҳо, раҳмат ки моро интихоб кардан, моро тамошо мекунед.